дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Somon Air сабаби гаронии нархи чипта барои парвозҳои чартериро шарҳ дод. Фавти 4 муҳоҷири тоҷику ӯзбек дар Самара, 5 тани дигар ҷароҳат бардоштанд. боздошти падарандаре ки тани фарзанди хурдсоли ҳамсарашро газида сиёҳ кардааст. шикасти мунтахаби футболи Тоҷикистон аз яккачини Баҳрайн. медали нуқраи Акмалиддин Каримов дар қаҳрамонии ҷаҳон оид ба самбо. дар сӯзи бо хабарҳо бо шумо ҳастам Муъинисат Амулоева. салом. ширкати ҳавопаймоии Somon Air дар бораи гаронии билети парвозҳои чартерӣ ки шаҳрвандони Тоҷикистонро аз хориҷ ба ватан интиқол медоданд тавзеҳ дод. мудири ширкати Somon Air Томас Ҳаллам иллати боло рафтани нархи чиптаи ҳавопаймоӣ барои парвозҳои чартериро шарҳ дод. хабаргузории Садои Хуросон аз қавли мудири ин ширкати ҳавопаймоӣ менависад ки шурӯъ аз 20 март то охирҳои октябри соли равон ширкати мазкур танҳо 416 парвоз барои хориҷ кардани шаҳрвандони бекоршудаи Тоҷикистон аз 10 кишвари хориҷӣ анҷом додааст. ҷамъан теъдоди мусофирон ҳамагӣ 76978 нафар будааст. бар асоси ин гузориш нархи чиптаи парвозҳои чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон 395 евро муқаррар шуд ки дар муқоиса бо даврони қабл аз ҳамагирии COVID-19 ду баробар афзоиш ёфтааст. ба гуфтаи мудири ширкати Somon Air ин қимат шомили ҳаққи хадамот, баҳои сӯхт, таъмири ҳавопаймо, ҳуқуқи кормандон ва молиёт мешавад. аммо имсол ба далели густариши вируси корона ба ин аворис хазинаи хариди либоси ҳифозатӣ барои халабонон ва меҳмондорон, зидди уфунӣ кардани дохили ҳавопаймо ва коҳиши сандалиҳо барои риояти фосила ва муқаррароти беҳдоштӣ изофа шуда кирои қимати билет таъсир мегузорад. ҳамчунин бинобар эъломи Somon Air ин ширкат маҷбур шуд 90% аз кормандони худро ба далели коҳиши шадиди теъдоди парвозҳо ба мураххасӣ бидуни ҳуқуқ бифиристад ки аз моҳи июли гузашта ин афрод дубора сари кори хеш ҳозир шуданд. бар асари сӯхтор дар яке аз хобгоҳҳои Самара дасти кам 4 муҳоҷири тоҷику ӯзбек ҷон аз даст доданд. ҳамчунин 5 тани дигар ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардоштанд. дар Самара дар яке аз хобгоҳҳо ки муҳоҷирон аз Тоҷикистону Ӯзбекистон ба сар мебурданд сӯхтор сар зад, хабар медиҳад кумитаи тафтишотии ин вилоят. ба иттилои манбаъ сӯхтор субҳи барвақтии санаи 7 ноябр рух дод ки дар натиҷа 4 муҳоҷир ба ҳалокат расида, ҳамчунин 5 нафари дигар ҷароҳатҳои сӯхтагии бадан бардоштанд. тибқи маълумоти пешакӣ расиши ноқилҳои барқ боиси сӯхтор дар хобгоҳ шудааст. феълан соҳиби ин хобгоҳ боздошт шудааст ва муфаттишон алайҳи ӯ парвандаи ҷиноӣ боз карданд. мақомоти полиси шаҳри Бӯстони вилояти Суғд кирдори падарандаре ки мунтазам фарзанди хурдсоли ҳамсарашро азият медод ошкор кардааст. бино ба гузориши Акбар Шариф, сухангӯи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, бо ин ҷурм шаҳрванд намоззода Рамазон Ҳотамхони 32 сола зодаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳини Хатлон боздошт шуд. ба иттилои манбаъ ном бурда давоми як моҳи оиладорӣ бо ҷавонзани 22 сола мунтазам аъзои бадани фарзанди ӯро газида ба ӯ азобу уқубати ҷисмонӣ расонидааст. захму обила дар бадани хурдсол нишонаи чунин муносибат аст ки ба саломатии ӯ таҳдид мекард, мегӯяд манбаъ. гумонбаршуда бошад ба тафтишот нишондод додааст ки гӯё аз рӯи муҳаббату дӯстдорӣ ӯро газида бошад. аммо ба фарзияи тафтишот ҳисси бадбинӣ ба фарзанди бегона Рамазон намоззодаро ба чунин ҳаракатҳои ҷиноятӣ водор кардааст, зеро инсони солиму хайрхоҳ муҳаббатро бо шеваи бераҳмӣ изҳор намедорад, мегӯяд манбаъ. гуфта мешавад нисбат ба боздоштшуда парвандаи ҷиноӣ оғоз шуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. тими мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол дар бозии рафиқонааш аз яккачини Баҳрайн шикаст хӯрд. бозии рафиқона миёни ин ду мунтахаб дар шаҳри Дубайи Аморати Муттаҳидаи Араб санаи 7 ноябри соли равон сурат гирифт. бозии мазкур бо ҳисоби 1-0 хотима ёфт. муҳаммад Саъад бозигари яккачини Баҳрайн муаллифи ягона голи ин дидор гашт. яккачини Тоҷикистон то ҳанӯз тими Баҳрайнро шикаст надодааст. варзишгари шинохтаи тоҷик Акмалиддин Каримов дар қаҳрамонии ҷаҳон оид ба самбо мақоми дуюмро аз худ кард. паҳлавони тоҷик Акмалиддин Каримов дар қаҳрамонии ҷаҳон оид ба самбо ки дар шаҳри Нови Сади Сербия ҷараён дорад барандаи медали нуқра шуд. аз кумитаи миллии олимпии кишвар гуфтанд
Акмалиддин дар вазни то 57 кило то ба финал расиданаш 3 қува озмоиро бо пирӯзӣ анҷом дод. Ба иттилои манбаъ, ҳарифи нахустини паҳлавони тоҷик Нгуен Рубин аз Фаронса, Бектош Назаровро аз Ӯзбекистон ва Андрей Лашичук аз Украина буд. Дар даври финале Акмалиддин Каримов аз варзишгари рус Владимир Гладких шикаст хӯрда барандаи ҷои дуюм ва медали нуқра гашт. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. То барномаи дигар шоди пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.